ҳукумати Узбекистон дар Тоҷикистон як бемористон ё маҷмаи тандурустӣ сохта барои истифода дар ихтиёри мақомоти кишвар қарор хоҳад дод. Ин бемористон барои 200 кати хоб пешбинӣ шудааст. Тарҳи созишнома барои сохтмони бемористон дар нимаи аввали моҳи апрел аз тарафи ҳукумати Тоҷикистон тасдиқ ва барои имзо миёни Тошканду Душанбе пешниҳод гардидааст. Як манбаъ дар ниҳодҳои давлатии Тоҷикистон рӯзи 21 апрел ба Радиои Озодӣ гуфт, сохтмони бемористон дар ҳудуди вилояти Хатлон дар назар гирифта шудааст. Ба қавли манбаъ, дар тарҳи созишнома ниятии Тоҷикистон ба рушди равобити дӯстона миёни ду мардум баён шудааст. Бар асоси тарҳи созишнома Тоҷикистон муваззаф шудааст, ки дар ҳудуди вилояти Хатлон ба сохтмони ин маҷмаи тандурустӣ замин ҷудо карда, амнияти муҳандисону коргарони узбекро дар маҳалли сохтмон таъмин кунад. Тарафи Узбекистон муваззаф шудааст барои сохтмони ин бемористон нирӯ ва маблағ диҳад ва инчунин намояндагонаш дар замони ҳузур дар Тоҷикистон қонуну қоидаҳоро риоя намоянд. Ин созишнома дар сурати имзо аз тарафи мақомоти Тоҷикистону Узбекистон ба иҷро хоҳад даромад. ҷузъиёти аз ин бештари хабар дар ҳоли ҳозир дастрас нест. Қаблан Тоҷикистон эълон карда буд, ки дар шаҳри Самарқанди Узбекистон барои 640 нафар мактаб сохта барои истифода дар ихтиёри мақомоти он кишвар хоҳад гузошт. Тоҷикистону Узбекистон беш аз 20 сол равобити тира ва мушкиле доштанд. Ин равобит тира моҳи соли 2016 баъди ба қудрат расидани Шавкат Мирзиёев дар Узбекистон оддӣ шуд ва сафари давлатии ӯ дар моҳи марти имсол ба Душанбе умедҳоро барои об кардани яхи солҳо ҷамъшуда бештар кардааст. Мақомоти Тоҷикистон дар ҳоли ҳозир тарҳи созишнома дар бораи шарикии стратегӣ бо Узбекистонро низ омода карданд, ки интизор меравад дар ҷараёни сафари Эмомалӣ Раҳмон ба Тошканд имзо шавад.